ва онҳо дар кишварҳои ба мисли Украин, Русия, дар Аморати Муттаҳидаи Араб, Арабистони Саудӣ, Чин, Кӯрияи Ҷанубӣ ва ғайра бо муваффақият ҳунарнамоӣ мекунанд. вале аз дастаи Тоҷикистон танҳо як легионер омадааст, Фарҳод Восиф, ки ӯ дар ҳайати Тоҷикистон аст, рақами 12 ҳимоятгар ва чанд рӯз пеш ба ҳайати дастаи дивизиони дуюми Русия Шиники Ярослав гузаштааст. яъне феълан дар дастаи Тоҷикистон 10 нафар аз дастаи Истиқлоли Душанбе, 1 нафар аз Русия легионер Фарҳод Восиф ва 1 нафар Номонҷон Ҳакимов аз дастаи Регар Тадази Турсунзода мебошанд. дар дастаи меҳмонон бошад имрӯз 12 нафар легионерҳо ҳастанд, ки аксари кули дастаро ҳоло дар майдон онҳо ташкил медиҳанд ва номбар кардам чанд нафари онҳоро: бозингарони пуртаҷриба Александр Гейнрих, Максим Шацких, Ислом Тухтахӯҷаев, Виталий Денисов ва Азизбек Ҳайдаров ва дигарон. албатта гурӯҳе ки дар он ин дастаҳо бозӣ мекунанд, гурӯҳи си, онро коршиносон ва худи футболбозону мураббиёну мухлисон ҳам гурӯҳи марг меноманд, зеро дар ин ҷо Ҷопон қаҳрамони Осиё бозӣ мекунад, қаҳрамони феълии Осиё. дастаи Кӯрияи Шимолӣ ки ин даста ҳам бисёр пурқувват аст, ба сабқати ҷаҳонӣ дар хотир доред, дар мусобиқоти охирини ҷаҳонӣ дар Африқои Ҷанубӣ ширкат кардааст. ҳамчунин дастаи Узбекистон ки имсол дар сабқати қитъавӣ дар мусобиқоти қаҳрамонии Осиё дар Қатар ҷои 4-умро гирифт ва ин даста ҳам маҳорати баланд зоҳир кард. яъне гурӯҳи мо, гурӯҳи футболбозони тоҷик гурӯҳи хеле ва хеле қавӣ аст. ва хуб дар хотир доред ки дастаи Тоҷикистон дар даври дуввум аз дастаи Сурия бо ҳисоби 1-2 дар Урдун, баъдан дар ҳамин майдон бо ҳисоби бузургӣ 0-4 мағлуб гашт. ба даври баъдӣ барои он роҳ ёфт ки дар ҳайати дастаи Сурия бозингаре бо номи Ҷорҷ Мурод бозӣ мекард, ки ӯ гол ҳам зада буд ба дарвозаи дастаи Тоҷикистон ва ӯ ба ғайр аз Сурия пештар дар ҳайати дастаи Шветсия бозӣ кардааст. бинобар ин бар асоси муқаррароти ФИФА ин мумкин нест. бинобар ин дастаи Сурияро аз сабқат хориҷ карданд ва ҷои онро Тоҷикистон гирифт. Тоҷикистон албатта хеле бурд мекунад барои он ки бо рақибони хеле пурзури худ рақобат хоҳад кард. ин ба нафъи инкишофи футбол дар ҷумҳурӣ аст. вале ҳоло мебинем ки дастаи Тоҷикистон ки аслан дар шаҳри Қайроқум омодагӣ гирифтааст, тӯли як ҳафта таҳти раҳбарии иҷрокунандаи вазифаи сармураббӣ ҳоло ҳуҷуми бозингарони дастаи меҳмонон буд. вазъияти хавфнокро Давронҷон Эргашев бартараф кард. тӯб дар ҷаримагоҳ 2 нафар, яке Максим Шаткихи пуртаҷриба ва дигаре бозингари дастаи Тоҷикистон Давронҷон Эргашев ва ҳамчунин соҳиб Сивоқул буд, ки баъдан тӯб аз пои бозингари Узбекистон аз майдон берун шуд. ба ҳамин тариқ дастаи Тоҷикистон ва мухлисони сершумори кишвари мо имрӯз имкон пайдо карданд, ки бо дастаҳои қавӣ аз наздик ошноӣ пайдо кунанд. ба ҳамдигар менигаранд бозингарони дастаи Тоҷикистон. Маҳмадалӣ Содиқов ба умеди ҳамдастаи худ мешавад ва бинобар ин онҳо ҳоло ба хатои роҳ доданд, каме сурати бозиро паст намуданд, ба ҷои ба пеш ҳаракат карданд, ба ҳамдигар назорат карданд, ба умеди ҳамдигар шуданд ва бинобар ин тӯб дар охир аз майдон берун шуд. ҳуҷуми дастаи Тоҷикистон, тӯб дар нимои майдони дастаи Узбекистон. Нуриддин Давронов аз наздикҳои ӯ бозингар рақами 9 Одил Ахмедов тӯбро гирифт, бо тӯб Станислав Андреев ҳуҷуми бозингарони дастаи Узбекистон буд ва ҳоло тӯбро Эраҷ Раҷабов мегирад, ҳимоятгари дастаи Тоҷикистон, ва тӯб аз майдон берун шуд. аниқтараш худи Эраҷ Раҷабов тӯбро аз майдон берун кард ва имкон дод ки бозингарони зиёд дар ҷаримагоҳ барои дифои дарвозаи дастаи Тоҷикистон ҷамъ оянд. Станислав Андреев, ҳоло Ислом Тухтахӯҷаев тӯбро ба қафо мепартояд. дар ин ҷо бозингар Шафкатҷон Муллоҷонов. инак зарбаи сахти бозингари дастаи Узбекистон буд. Одил Ахмедов тӯб аз майдон берун шуд.
дарвозабони ӯзбекистон феълан рақами 12 игнатий нестеров мебошад. азбаски дар протокол номи ӯ панҷум омадааст, мо ӯро баъдан номбар кардем, вале дарвозабони дастаи ӯзбекистон рақами 12 игнатий нестеров мебошад. ҳуҷуми бозингарони дастаи ӯзбекистон буд. станислав андреев саросема шуд, рақами 14 ва тӯбро ӯ зад ва хато зад. агар ба сонияшумори худ ҳоло назар бикунам, дақиқаи 17-уми бозӣ, қисми аввали он, ҳисоб дар бозӣ миёни дастаҳои тоҷикистон ва ӯзбекистон кушода нашудааст, 0-0. баъди зарбаи дарвозабон алишер тӯйчиев, тӯб ҳоло дар нимаи майдони дастаи тоҷикистон. гейнрих бо тӯб андреев станислав ба хатоиро дод. фатуллоев меҳимоятгар дар инҷо дарвозабон игнатий нестеров тӯбро ба азизбек ҳайдаров ҳаво дод. бозингарони дастаи ӯзбекистон акнун аз тарафи рости майдон, вале онҳо боз тӯбро ба ҳамдигар мепартоянд ва бозингарони дастаи тоҷикистон намегузоранд ки хатти ҳимояи онҳо рафт нагардад. тӯб аз майдон берун шуд. ба хатои роҳ медиҳанд бозингарони дастаи ӯзбекистон ва дар чандин мавридҳо онҳо метавонистанд ки ҳуҷуми хуб ташкил кунанд, вале онҳо дар лаҳзаи охир тӯбро ё хато мезананд ва ё ба ҳамдигар хато мепартоянд. бозингарони дастаи тоҷикистон низ чунон ки мушоҳида мекунед дар ҳамин аҳвол ҳастанд ва ҳоло максим виталий денисов тӯбро ба нестеров ҳаво дод. нестеров онро ба гейнрих ва дар ин ҷо бозингар эргашев тӯбро гирифт. бо тӯб ҳоло маҳмадалӣ содиқов аз чап ҳуҷуми дастаи тоҷикистон александр гейнрих ба бозингарон чӣ мерасад? дар лаҳзаи охир баъдашкии ман бояд то ба охир ҳуҷум кунанд. инак боз як ҳуҷуми бозингарони дастаи ӯзбекистон ба тӯб дар ҷаримагоҳ ва бозингарони дастаи тоҷикистон вазъияти хавфнокро бартараф сохтанд. ҳоло ман ягон бартарӣ аз ҷониби дастаи ӯзбекистон имрӯз дар ин бозӣ мебинам. бозӣ ҳарчи баробар бо ҳуҷумҳои тарафайн мегузарад, вале вазъиятҳои 100%-и голзанӣ ва ё вазъиятҳои ниҳоят хуби голзанӣ мушоҳида намешавад. ба ҳар ҳол ҳуҷуми ҳарду даста аслан то хатти ҷаримагоҳ аст. вале албатта дар ин бозӣ чунон ки сармураббиҳо инҷо гуфтанд пеш аз оғози ин бозӣ ки онҳо то мақсади нишон додани бозии хеле хуб ба майдон омадаанд. нестеров игнатий тӯбро гирифт ва ҳоло онро ба рақами 9 одил аҳмадов партофт. рақами 7 азизбек ҳайдаров боз тӯбро ба одил мепартояд ва ахмедов тӯбро ба тарафи рости майдон. рақами 8 сервер ҷипаров капитани даста, бозингари пуртаҷриба ва бозингарони дастаи ӯзбекистон ки дар бошгоҳҳои футболи хориҷӣ бозӣ мекунанд, онҳо таҷрибаи хуби байналмилалӣ касб карданд ва ин чиз албатта ба бозингарони тоҷик ба ғайр аз фарҳод восиф ки ягона легионер аст мерасад. фатуллоев бо тӯб